Дуруд ва ба барномаи хабариву таҳлили Ахбори Озодӣ хуш омадед. Тоҳири Сафар ҳастам ва то 15 дақиқаи дигар дар хидмати шумо. Нахуст сархати чанд хабар. Ҷустуҷӯи ҷасади ду тифли хурдсоле, ки модарашон онҳоро дар Фархор ба як рӯдхонаи азим андохт, идома дорад. Дар бораи сабабҳои фоҷиа сару садо зиёд аст. Русия аз боздошти дастаҷамъии шаҳрвандонаш дар Озарбойҷон сахт норозист. Дар Боку мегӯянд, ду озариро дар Екатеринбург то мурданашон латукӯб кардаанд. Осеби кунди қафаси сина ва шикастану ҷойвазкунии чанд қабурға аз ҳарду тараф аз рӯи чандин хати анатомӣ мушоҳида шудааст. Як сол баъд ба дидораш расиданд. Ҳамсар ва фарзандаш дар зиндон бо Шокирҷон Ҳакимов, сиёсатмадори шинохта ва зиндонии тоҷик, мулоқот кардаанд. Дар ноҳияи Фархор ҷустуҷӯи ҷасади ду кӯдаки хурдсоле идома дорад, ки модарашон онҳоро бо ду тифли дигару худаш ба рӯдхона андохт. Мадина Ҳалимова, сокини деҳаи Шӯҳратёри ноҳияи Фархор, рӯзи 1 июлу 30 июн худрову чаҳор фарзандашро, ки хурдии 3 моҳа ва калонии 5 сола буд, бо қасди худкушӣ ба рӯдхонаи Сурхоб андохтааст. Худаш зинда монд ва айни замон дар боздошт аст ва ба қатли фарзандонаш муттаҳам мешавад. Як манбаъ дар Кумитаи ҳолатҳои фавқулода имрӯз ба Радиои Озодӣ гуфт, ки то кунун ҷустуҷӯи ҷасади Латофат Абдуллохонзодаи 5-солаву хоҳари 2 солааш Ёсамин идома дорад. Ҷасади Муҳаммад Шарифзодаи 3 моҳа ва Зайнаб Абдуллохонзодаи 3 соларо рӯзи 30 июн баъди ғарқ шуданашон пайдо карданд. Дар бораи сабабҳои ин фоҷиа сару садо зиёд аст ва баъзеҳо сабабро баҳси хонаводагӣ номиданд. Хешовандони падари тифлон гуфтанд, ки Мадина Ҳалимова мушкилоти равонӣ доштааст ва зоҳиран баъди хуруҷи бемории равонӣ ба ин кор даст задааст. Мақомоти интизомӣ сабабҳои фоҷиаро таҳқиқ мекунанд, вале то кунун расман дар ин бора чизе нагуфтанд. Бо дарёфти иттилои бештар ва ҷузъиёти фоҷиа, бинандаи гиромӣ, ҳатман шуморо дар ҷараён мегузорем. Дар идомаи моҷарои Русия ва Озарбойҷон, расонаҳои зиёде дирӯз навори боздошти гурӯҳии шаҳрвандони Русия дар Озарбойҷонро намоиш доданд, ки айни рафтори маъмурони амниятии рус бо муҳоҷирони тоҷик аст. Ин гурӯҳи шаҳрвандони Русияро рӯзи 1 июл бо иттиҳоми қочоқи маводи мухаддир ва рахнагарӣ дар интернет дар Озарбойҷон дастгир карданд. Дар Русия чунин шеваи боздошти муҳоҷирон аз Осиёи Марказӣ дар байни маъмурони амниятии он кишвар як расми оддӣ аст. Ҳукумати Русия рӯзи 1 июл барои боздошти шаҳрвандонаш ба сафири Озарбойҷон дар Москав расман эътироз баён кард. Тирагӣ дар робитаҳои Москаву Боку ҳафтаи гузашта пас аз боздоштҳо ва марги ду озарӣ дар боздоштгоҳи Русия оғоз ёфт. Озарбойҷон мегӯяд, маъмурони амниятии рус Зиёвуддин ва Ҳусейн Сафаровро дар боздоштгоҳ то мурдан латукӯб карданд. Ва ҷузъиёт дар ин бора дар гузориши Хиромон Бақозода. Таҳқиқи ҷасади ду бародари озарбойҷонӣ дар идораи полиси Русия дар гузашта нишон дод, ки онҳоро то мурдан латукӯб карданд. Ин ҳодиса аз амиқрафти ихтилофҳо дар робитаҳои миёни Москаву Боку шаҳодат медиҳад. Рӯзи 1 июл додситонҳои Озарбойҷон гуфтанд, ки аз рӯи ҳодисаи марги бародарон Ҳусейн ва Зиёуддин Сафаровҳо баъди боздошташон дар шаҳри Екатеринбург ҳафтаи гузашта аз рӯи моддаи куштор парвандаи ҷиноӣ боз карданд. Дар изҳороти додситонии кулли Озарбойҷон гуфта шудааст, ки шаҳрвандони Озарбойҷон ва озаритаборҳо қурбонии шиканҷа ва марги барқасдона бо бераҳмии махсуси афсарони сохторҳои ҳифзи қонуни Федератсияи Русия гардиданд. Дар идомаи амиқрафти буҳрон дар равобити байни ду кишвар, шоми рӯзи душанбе Озарбойҷон як гурӯҳи кормандони матбуоти Русияро бо иттиҳоми тақаллуб боздошт кард ва ин амали Боку мояи эътирози Москав гардид. Ин ҳодисаҳо метавонад робитаҳои Русияро бо Озарбойҷони ғанӣ аз нафт ва муттафиқи Туркия хароб кунад. Рӯзи сешанбе сафири Озарбойҷон ба Вазорати корҳои хориҷии Русия даъват ва ба дасташ эътирози расмии зидди Боку барои амалҳои ғайридӯстона ва ҳабси ғайриқонунии журналистонаш супурда шуд. Дмитрий Песков, сухангӯи Кремлин, гуфт, ки бо ҳабси журналистон Озарбойҷон як вокуниши фавқулода эҳсосотӣ нишон дод ва Русия барои озод кардани онҳо вориди музокирот мешавад. Айни замон суҳбат миёни президентони Русия ва Озарбойҷон дар нақша нест, вале агар зарур шуд, ҳатман дар фурсати кӯтоҳ барпо мешавад. Аз қарорҳои қабулшуда самимона изҳори таассуф мекунем. Муҳим аст, ки кори мушаххас кардани сабаб ва табиати он ҳодисаҳо, ки ба гуфтаи ҷониби Озарбойҷон сабаби эътирози онҳо шудааст, Идома дода шавад. Ба бовари мо, ҳамаи ҳодисаҳое, ки дар Екатеринбург рух додааст, ба кори ниҳодҳои ҳифзи қонун рабт доранд ва набояд боиси чунин вокунишҳое шаванд. Мо ба рушди муносибатҳои хуб бо Озарбойҷон дар оянда манфиатдор ҳастем. Ҳодисаҳо аз ҳафтаи гузашта авҷ гирифтанд. Дар Екатеринбурги Русия, ки як шаҳри саноатӣ мебошад, як силсила рейдҳои зидди озаритаборҳо сурат гирифт. Мақомоти Русия гуфтанд, ки афроди дастгиршуда бо ҷиноятҳои ҳалношудаи солҳои гузашта, аз ҷумла кушторҳои занҷираӣ, иртибот доранд. Муфаттишони рус дар оғоз гуфтанд, ки Зиёуддин Сафаров аз дарди дил даргузашт ва сабаби марги Ҳусейнро нагуфтанд. Ҷасади ин ду мард рӯзи душанбе ба Боку интиқол дода шуд. Адолат Ҳасанов, раиси идораи колбадшикофии назди Вазорати беҳдошти Озарбойҷон, гуфт, таҳқиқи аввалияи ҷасадҳо нишон медиҳад, ки бародарон Сафаровҳо дар натиҷаи шоки баъди осеби ҷисмонӣ дар натиҷаи латукӯбҳои шадид ҷон доданд. Ӯ дар суҳбат бо расонаҳо гуфт, изҳороти муфаттишони рус, ки навиштаанд Зиёуддини 55сола аз норасоии дил даргузаштааст, дурӯғи маҳз аст. Баъди боз кардани косахонаи сар, хунравии зиёде дар бофтаҳои сахту нарми майна ошкор шуд. Осеби кунди қафаси сина ва шикастану ҷойвазкунии чанд қабурға аз ҳар ду тараф аз рӯи чандин хати анатомӣ мушоҳида шудааст. Аз ҳар тараф 7-8 қабурғаи шикаставу ҷойивазкарда вуҷуд дорад. Дар таҳқиқи баъдӣ мо дар бадани Зиёвуддин чандин мавриди шикастани устухонро дар натиҷаи латукӯб ошкор кардем. Ҳамаи қабурғаҳояш шикаста, дар сараш хунравӣ ошкор шуд, ки ин низ аз зарбаи сахт ба вуҷуд омадааст. Адолат Ҳасанов афзуд, бародари дигар, Ҳусейн, ки соли 1966 таваллуд шудааст, ҳамчунин дар натиҷаи латукӯб ҷон додааст. Ӯ гуфт, ки дар пайи колбадшикофӣ дар Русия тамоми узвҳои дарунии фавтида гирифта шуданд, ки ин метавонад бо мақсади пинҳон кардани сабабҳои аслии марг анҷом шуда бошад. Баъди марги ду марди озарбойҷонӣ, Москав ва Боку бо ҳамдигар радду бадалҳое доштанд. Боку полиси Русияро дар кушторҳои худсарона дар заминаи миллӣ интиқод кард, вале Москав инро рад мекунад. Русия пойфишорӣ дорад, ки ҳамаи шаш марди ҳабсшуда шаҳрванди Русия мебошанд. Кофтукобҳои полиси Озарбойҷон алайҳи журналистони рус дар Боку, аз ҷумла дар дафтари намояндагиҳои Спутник Озарбойҷон, намояндагии расонаи давлатии Россия сегодня, барпо шуд. Манбае дар Озарбойҷон гуфт, ки ду нафар расман ба ҳабс ва панҷ нафар таҳти тафтиш қарор дода шуданд. Манбаъ гуфт, ки онҳоро аз рӯи гӯё тақаллуб, соҳибкории ғайриқонунӣ ва пулшӯӣ боздошт карданд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Хешовандони яке аз сиёсатмадорони шинохта ва зиндонӣ, ки ошкоро сиёсатҳои ҳукумати Тоҷикистонро танқид мекард, баъд аз садҳо рӯз тавонистанд пешаш бираванд ва аз наздик мулоқот кунанд. Шокирҷон Ҳакимов, ки бисёре аз тарафдоронаш ӯро бегуноҳ мешуморанд, дар зиндони Ваҳдат нигаҳ дошта мешавад. Гузориши Мирзонабии Холиқзод дар ҳамин бора аст. Баъди бештар аз як соли боздошти Шокирҷон Ҳакимов, ҳуқуқдон ва муовини аввали раиси Ҳизби Социал-демократии Тоҷикистон, хонаводааш бо ӯ дар зиндон мулоқот карданд. Сиёсатмадори шинохта моҳи феврали имсол дар доираи парвандаи пурсару садои кӯшиши табаддулот бо иттиҳоми хиёнат ба давлат ва дигар ҷиноятҳо ба 18 соли зиндон маҳкум шуд. Худашу наздиконаш мегӯянд, ки ӯ гуноҳе накардааст. Яке аз наздикони Шокирҷон Ҳакимов рӯзи 1 июл дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, 2 ҳафта пеш ҳамсару писараш бо Шокирҷон Ҳакимов дар зиндон дар шаҳри Ваҳдат мулоқот карда, аз аҳволаш хабардор шуданд. Ба гуфтаи ҳамсӯҳбати Радиои Озодӣ, Шокирҷон Ҳакимов лоғар шудааст ва аз шароиту муомилаи посбонҳои зиндон шикоят надошт. Азизонаш ба сиёсатмадори тоҷик, ба Шокирҷон Ҳакимов, доруву даво барои қалб ва пешгирӣ аз рақиқ шудани хунро додаанд. Мулоқоти наздикони Шокирҷон бо ӯ дар пайи муроҷиатҳои ба такрорашон ба додситониву додгоҳ сурат гирифтааст. Қаблан хонаводаи ин сиёсатмадор нигаронӣ доштанд, ки мақомот иҷозаи дидор бо ӯро намедиҳанд. Тибқи иттилои дарёфтии Радиои Озодӣ, наздикони бархе аз сиёсатмадорони дигар ҳам, ки дар доираи парвандаи кӯшиши табаддулот зиндонӣ шуда буданд, дар ҳафтаҳои ахир бо онҳо мулоқот карданд. Додгоҳи олии Тоҷикистон моҳи феврали имсол ҳамроҳи Шокирҷон Ҳакимов чеҳраҳои дигари маъруфи сиёсӣ ва иҷтимоӣ, аз ҷумла Саидҷаъфар Усмонзода, вакили парлумон, Ҳамроҳхон Зарифӣ, вазири пешини корҳои хориҷӣ, Акбаршоҳ Искандаров, раиси собиқи Шӯрои Олӣ, Аҳмадшоҳ Комилзода, рӯзноманигор, Абдулфайз Атоӣ, дипломати собиқ, Рухшона Ҳакимова, рӯзноманигор ва ду афсари собиқи Кумитаи амнияти миллиро бо иттиҳоми хиёнат ба давлат, кӯшиши табаддулот аз 8 то 27 сол зиндонӣ кард. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Мошини кӯҳна ва муҷаҳҳаз бо ҷанг. Нерӯҳои Украина дар шаҳри Покровск то рафт ба ҳамлаҳои афзояндаи нерӯҳои Русия рӯбарӯ мешаванд, ки аз паҳбодҳои қотил ва бомбҳои ҳидоятшаванда истифода мебаранд. Сарбозони украинӣ ҳам дар ҷабҳаи аввал аз абзорҳои ҷангии худсохт ва ҳам усулҳои ноаён мондан аз чашми душман кор мегиранд, то аз ин ҳамлаҳо дар амон бошанд. Хабарнигорони Настоящее время ба яке аз воҳидҳои тӯбхонаи дар канори Покровск рафтанд ва гузориши онҳоро Барот Юсуфӣ тақдим мекунад. Мошини кӯҳна ва муҷаҳҳаз бо ҷангафзорҳои нав ҳаракати душман дар фазоро назорат мекунад. Роҳҳои туркашида сарбозонро аз ҳамлаҳои паҳбодҳои кушандаи Русия дар канори шаҳри Покровск муҳофизат мекунанд. Ин дастгоҳ наздик омадани дрон ё паҳбодро маълум мекунад ва ҳатто мебинад, ки дурбини он чиро ба навор мегирад. Мо ҳар чиро ки дрон мебинад, мебинем. Фаразан, агар паҳпод моро бинад, ки беҳтар аст набинад, мо худамонро дар монитор мушоҳида мекунем ва мефаҳмем, ки паҳпод моро аз фазо мебинад. Агар худро дар монитор бубинем, метавонем ҳар чӣ зудтар аз мошин берун омада аз он дур шавем. Сарбозони бригадаи 68-уми тӯбхонаи мошинро зуд пинҳон мекунанд, то аз ҳамлаи паҳбодҳои русӣ эмин бошанд. На даний час їх немає. У нас вночі по 2, по 3 штуки. Шумо ба истилоҳ хуштолеъ ҳастед, ки ҳоло ҳеҷ кадомаш инҷо нестанд. Шабҳо ду-се паҳпод аз болои сарамон мегузаранд. Моро бо дурбинҳои ҳароратӣ шиносоӣ мекунанд. Ҳар вақт садояшонро мешунавем, дар паноҳгоҳҳо пинҳон мешавем. Аста бо бомбҳои ҳидоятшаванда мезананд. Ҳар субҳ аз соати 9 мезананд, яке паси дигар. Гуфтугӯ бо сарбози маҷрӯҳе, ки аз ҷанг баргаштааст, қатъ шуд. Нерӯи барқи тӯбхонаи худкор тамом шуд. Або десь перебило його дверкою там чи ще чимось. Він закоротив. Баъди таъмири босуръат сарбозон ба ҳадаф зарба мезананду зуд дар истеҳкомашон паноҳ мебаранд. Попрошу прийти в наши скромные апартаменты. Сарбозон дар ин ҷо мунтазир мемонанд, чун мумкин аст душман макони тирандозии онҳоро шиносоӣ карда бошад. Акнун ба истилоҳ фестивал сар мешавад. Ҳамла ба онҳо як чиз аст, ҳамлаи ҷавобии онҳо чизи дигар ва бисёр бо шиддат. Ба гуфтаи генералҳои Украин, дар ҷабҳаи ҷанг дар Покровск нерӯҳои Русия назар ба ҳар ҷабҳаи дигари ҷанг бештар зарба задаанд. Ва дар Тоҷикистон дар як ҳафтаи гузашта ду шаҳрванди Русия ба ҳалокат расиданд. Яке ба гуфтаи мақомот худкушӣ кардааст, дигаре дар тасодуфе ҷон додааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон имрӯз хабар дод, ки Дамир Минклеви 39-сола, корманди пойгоҳи 201-уми низомии Русия дар Тоҷикистон, рӯзи 1 июл дар деҳаи Саёди ҷамоати деҳоти Лучоб дар ноҳияи Рӯдакӣ худро ба дор овехтааст. Сабабҳои худкушӣ маълум нест ва қазияро мақомот таҳқиқ мекунанд. Аз ин пештар ҳамин кумита эълон кард, ки Вадим Сиганов, сарбози пойгоҳи мазкур, рӯзи 26 июн ҳангоми параплансаворӣ дар ноҳияи Варзоб ба замин афтода ҷон додааст. Ҷасади ӯро наҷотбахшони тоҷик аз як макони душворгузари кӯҳӣ пайдо карда ба хонаводааш супурданд. Пойгоҳи 201-уми низомии Русия дар Тоҷикистон бузургтарин пойгоҳи низомии он кишвар дар хориҷ аст ва дар он тақрибан 7000 сарбоз хидмат мекунанд. Ба поёни барномаи Ахбори Озодӣ расидем. Сипос, ки то ин лаҳза моро ҳамроҳӣ кардед. Барои хабару гузоришҳои бештар сари бизанед ба вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои мо дар Инстаграм ва Фейсбук. Худо нигаҳдор.